ягон бародар, ягон арӯз ҳурмата намедонад, ко эҳтирома намекунад. Медони чӣ бугӯ? Барам мек Шаҳромак дидестем ки популярни будан зарар доштай. Популярни шидам гуфта дар публика меброи даштноми фаҳш мегӣ? Фикр намекунӣ ки ҳамин даштномаҳои фаҳши тира занҳову ноболиғҳо ҳам мебинанд? ҳамин даштномаҳои фаҳшат басӣ намекунанд, боз як пирхари фосиқи эрониро ба намоиш буровардӣ ки сатри авраташ пӯшида нест. Таи шортик канаш ба мисли шайтонпарасто пури татуировка аст. Ту як чизеро паҳн кун ки худованд аз ӯ розӣ боша, на иблис. аз ин корҳои ту фақат иблису пайравош розӣ мешаванд, на худованд. ту ҳамира мехоҳӣ? Шаҳромак, аз Аллоҳ битарзу рӯзи ҳисобу ҷазоро фаромӯш накун. дар он рӯз гуноҳи ҳар бинандаеро ба дӯш мегирӣ. Популярӣ шудан осон аст. муҳим чӣ гуна популярӣ мешавӣ. худое ки инами хел популярнит кард, метавонад дар як лаҳза шармандат кунаву бар замин бизанад. пас ҳушта да сарат бигиру забонта нигоҳ бидор. як чизе паҳн кун ки манфиаташ ба ҷомеа бираса, на зараруш.